Салом, салом ба тамоми мардуми шарафманди Тоҷикистони азиз. Боз як хабари муҳими варзишӣ. Рӯзи 31 декабр марди майдон, фарзанди фарзонаи миллати тоҷик Лоиқ Раҷабов дар Амрико дар муҳориба бидуни қоида бо ҳарифи сахт-сахти бразилиягиаш қувваозмоӣ мекунад. Мо, мардуми Тоҷикистон, ба Лоиқ Раҷабов ғолибият таманно мекунем. Лоиқ Раҷабов, ин набарди таърихии шуморо мо, мардуми Тоҷикистон ва давлатҳои Иттиҳоди Шӯравӣ, ҳамзамон давлатҳои исломӣ, дербоз интизор ҳастем. Эй фарзанди баномуси миллати тоҷик, мо бо шумо ифтихор дорем ва ба шумо муваффақият таманно мекунем. Лоиқи Тоҷикистон, шери нари кӯҳистон, дасти дуо бардорем, мадад кунад Худоҷон. Лоиқ Раҷабов, ба пеш! Тоҷикистон, ба пеш! Лоиқ, тамоми Тоҷикистон бо ту, хусусан дастаи Истиқлол. Лоиқ, ба пеш! Лоиқ, мо интизори бои туем, мо хатитем, ба пеш! Лоиқҷон, ассалому алайкум, бачаочаҷон. Туда боварии комил дорем. То саҳара да ҳаққи дуои грандиоз намекунам, ки дастболо шай. Аллоҳ нигаҳбон. Салом алайкум, ака Лоиқҷон. Иншоаллоҳ, ки победа ахта, ака, қатитем. Лоиқ, фақат ба пеш, бародарҷон. Тамоми Тоҷикистон ғолибият хита интизор аст. Лоиқ, желаем тебя удачи в предстоящем бою. Тоҷикистон!